Assalom ey gulshani ozoda mardon, assalom. Assalom ey gulshani ozoda mardon, assalom. Assalom az jonibi mo jumla do'stonro salom. Har ki moro do'st dorad do'stdonро salom. Салом ва дуруди худро мерасонам ба шахсоне, ба аввало ба ҳамватанони худ, ба шахсоне ки маро мешунаванд. Ва аз ман хоҳиш кардам ки камтарам бошад аз тарҷумаи ҳоли худ қисса кунам. Ман Қаҳорзода Амиршоҳи Абдусаттор ҳастам. Сокини шаҳри Ваҳдат, деҳаи Заргар, дар оилаи омӯзгор таваллуд шудам. Падарам бошад омӯзгор ва то ҳол омӯзгорӣ мекунад. Дар оиламон 7 фарзанд ҳастем, 3 духтар ва 4 писар. Писари калонияшон ман ҳастам, оиладор, соҳиби 2 фарзанд. ҳамеша аз айёми наврасӣ, аз айёми кӯдакӣ бештар ба журналистиву ба актёрӣ шавқ ҳавас доштам ва каме ҳам дар бораи ватан модар шеър ва рубоиётҳо менавиштам. ва баъди адои хизмат ба хона баргаштам, аз камбуди зиндагӣ маро нанг овард, маро водор сохт ки ба Россия биёям кор кунам. Аз соли 2011 то ин ҷониб ман дар Россия кор мекунам ва 7 моҳ 8 моҳ кор мекунаму боз бармегардам ба пеши падару ва модари худ, пеши занфарзанди худ. Ва азбаски баҳор омад, аз рӯи моҳшуморӣ аввалҳои рӯзи баҳор аст ва аз устод Мирзо Турсунзода мехоҳам 4 мисраи шеъре бихонам. Баҳор омад, боз як соли дигар умрам бигзашт. Тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. Ба мисли гӯшту нохун ҳамеша бо ватан будам, агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. ва шояд ин наворо падари ман бинад ва модари ман бинад ва мехоҳам ба модарам бигӯям ки аё модар макун гирия бароям, аё модар макун гирия бароям, ғарибӣ омадам бекун дуоям, ғарибӣ омадам соқу саломат, дуогӯи туям ман то қиёмат. аз ин ҷо то ватан ҳам хеле роҳ аст, аз ин ҷо то ватан ҳам хеле роҳ аст, ду чашми модари ҷонам ба роҳ аст. салом бар модари ҷонам расонед, нигаҳбонам фақат парвардигор аст. ва дар охир гуфтаниям Амиршоҳи Қаҳорӣ будам, махсус барои радиои Озодӣ. Худоҳафиз.